фарҳод و шерин як замоне дар яке аз дараҳои хушу обу ҳаво ва зеботарин қаторгоҳҳои ҳисор дар наздикиҳои деҳаи қаратоғ шерин ном духтаре зиндагӣ мекард. ширин чун гул хушрӯй буд, чеҳраи ҳамчун хуршаи ҷаҳонтоб, чашмони шаҳлои сеҳрангез, зулфони ҷингилаи сиёҳи мушкину қаду қомати мавзун дошт. духтари нозанин бо падару модари солхӯрдаи худ дар қалъаи мустаҳкаме зиндагӣ мекард ки он дар нишебии кӯҳ воқеъ шуда деворҳояш баланди сангӣ ва дарвозааш аз пӯлод буд. ширин ҳар пагоҳ аз қалъа баромада манзараи диловези соҳили дарё, деҳаи сабзу хуррами атроф ва боғҳои пури меваи маҳалро бо камоли шавқ тамошо мекарду лаззат мебурд. ӯро бахусус тамошои дарёи шӯхобе ки аз байни қаторкӯҳҳо сар зада чашмаҳои зулолро ба худ гирифта ба сӯи киштзорони водии зархез мешитобид шоду мафтун мекард. ширин гоҳе ба лаби дарё фуромада аз ҳавои ҷонбахши соҳил нафас гирифта ба ҷастухези мавҷҳои дарё дуру дароз чашм дӯхта ба суруди беохири он гӯш меандохт. овозаи ҳусни беҳамтои ширин дар шаҳру деҳоти кишвар паҳн мешуд. аз ҳар тараф хускорҳои дорою бадавлат, шоҳону шоҳзодагон, вазирону вазирзодагон меомаданд. аммо ширин ба ҳеҷ кадоми онҳо ризоият намедод. як рӯз падару модараш маслиҳат карданду баъд модараш ба ширин гуфт: духтари азизам, ҳар рӯз бароят хускорҳо меоянд. ту акнун хурд нестӣ. шукр ки ба синни арӯсӣ расидаӣ. мо ҳам ба умед фарзанд калон кардем ки тӯю сури туро гузаронему хотири ҷамъ шавем. ширин ин гапро шунида ба хаёл рафт ва бад сар бардошта гуфт: модарҷон, ман ба ҷавоне мерасам ки ба қалъамон об барораду атрофи қалъаи моро ободу сабзу хуррам кунад. падару модараш ин шарти духтарро ба хускорҳо расонданд. хускорҳо аз домани умед даст кашида пароканда шуда рафтанд. дар яке аз деҳаҳои кӯҳсор фарҳод ном чӯпон писаре зиндагӣ мекард. фарҳод бори ширинро дида асири ишқи ӯ шуда буд, вале ба ширин талабгор будани шоҳзодагон ва вазиру вазирзодагонро дида ширин ин хел одамони номдорро монда ба ман нигоҳ мекунад магар, мегуфту фақат муҳаббати ӯро дар дил нигоҳ медошт. фарҳод шарти ширинро шунида пас аз мулоқот бо падари ширин ва изҳори издивоҷ кардан бо ширин эълон кард ки ин шартро ӯ ба ҷо меорад. каланду метани худро гирифта ба иҷрои ин шарти душвор камар баста аз ҷое ки баландии дарё ба баландии қалъа баробар мешуд ба кандани ҷӯй шурӯъ кард. дар як муддати кӯтоҳ кӯҳро шикоф карду ҷӯй гузаронида ба қалъаи ширин наздик бурд. овозаи корнамоии фарҳод ба гӯши яке аз хускорҳои ширин, шоҳзодаи макор хусрав расид. хусрав дар оташи рашку ҳасад сӯхта ба сӯи мамлакати падари ширин шитофт ва ба иҷрои шарти ширин саъй кард. аммо шоҳзода ки дар умри худ ба даст ғайр аз шамшеру ханҷари тез афзори дигаре нагирифта буд, қадре ҷӯй канду хаста шуда ба тарафи фарҳод чашм дӯхт. дид ки фарҳод ба қалъа мерасад, маъюс шуда аз кор даст кашид. вале оташи рашку ҳасад дар синааш забона зад. ӯ ба ғазаб омада қарор дод ки ба кори вай зарар расонад. бо ин мақсад роҳи фиребро пеш гирифта ба надимонаш фармуд ки як даста бурьё оварда аз ҷои ба ҷӯйканӣ шурӯъ кардаи ӯ то наздикиҳои қалъаи ширин паҳн кунад. баъд аз ин ошнои деринааш кампири ҷодугарро ба назди худ хонда фармуд ки рафта ба ширину фарҳод хабар бидиҳад ки хусрав ҳамин замон шартро иҷро мекунад.
кампир асобадаст шоду хандон ба назди ширин омаду гуфт: духтари азизам, шоҳзодаи номдор хусрав шарти туро иҷро мекунад. ана баромада бим. маҳтобшаб буд. бурёҳои дарозу каҷу килеб чида шуда нури моҳи пурраро акс карда чун ҷӯйбори оби равон метобиданд. ширин аз сари девори қалъа нигоҳ карда дид ки дар ҳақиқат ҷӯи равону ба қалъа наздик шудааст. хурсанд шуда рӯи пурчини кампирро буса карду гуфт: эй модари хушхабар, бирав ба шоҳзода хусрав бигӯй ки агар ҷӯй то саҳар ба қалъа бирасад, ман аз они вай мешавам. кампир табассум карда ларзону асозанон назди фарҳод омада гуфт: фарҳод, ту беҳуда ҷон накан. гуфт. лаби ширин ба коми хусрав шуд. чӣ? пурсид фарҳод, сари ба обу арақ ғӯтидаи худро боло карда. гапатро такрор кун. лаби ширин ба коми хусрав шуд, мегӯям, хандид пиразан. ана нигоҳ кун. кампир ҷӯи бурёиро нишон дод. фарҳод нигоҳ карда тобиши ҷӯи ба қалъа наздикро дид. аҷиб, ин ба хусрав чӣ гуна даст дод? ҳайрон шуд фарҳод. бале, вай тавонист об барорад. асояшро пасу пеш алвонҷ дод кампири ҷодугар. фарҳоди паҳлавон чун шер ғурид ва чун бед аз боди самом ларзид. не, хусрав ширинро фиреб медиҳад. беширин зиндагӣ барои ман заҳр аст, гуфта метани нуктезашро ба ҷабинаш зад ва ғарқи хун ба замин афтид. ҳамон вақт моҳтоб ба қафои кӯҳи баланд фуромада, бурёҳои хусрав дигар ҷило надоданд. офтоби бахти фарҳоди ошиқ гӯя ки дар паси абри тираи рашку ҳасад пинҳон шуд. ширин саҳарӣ ба умеди дидани ҷӯи хусрав хурсанд аз қалъа баромад, вале аз ҷӯй осоре надид. дар ҳайрат афтоду он тарафтар рафт ва дид ки чопон писар дар лаби ҷӯй бо дастони тавону кандааш оғуштаи хун мехобад. акнун макри хусрав ба ширини нозанин аён шуд. духтаре ба доми фиреб афтода сари ҷасади фарҳоди далер нишаста зор зор гирья карду гуфт: ба хусрави фиребгар лаънатҳо бихонанду кирдори ӯро барои тамоми халқ эълон кунанд. баъд аз ин фоҷиа ширин дигар орзуи шавҳар карданро аз сар ба дар кард ва то айёми пирӣ ба ёди фарҳоди номурод умр ба сар бурд. хонандагони азиз, афсона як жанри аҷиби адабист ки зеҳну андешаро инкишоф медиҳад, хаёлоти инсонро рангин мекунад, забони модариро меомӯзад, донишу биниши одамро ривоҷ медиҳад. дар ниҳоди шумо беҳтарин хислатҳои инсониро мепарварад. шояд шумо ин афсонаро пештар шунидаед, аммо шунидан кай бувад монанди хондан. ҳамин тавр не? шумо китоби афсонаҳоро дарёфт намуда хонед. афсона бо як бору ду бору се бор гуфтану шунидану хондан ба охир намерасад. афсонаи хуб мисли шерин аст, такрор ба такрор хондаву гуфтаву шунида мешавад. ҳар бор ба кас лаззату ҳаловати дигар мебахшад. агар китоби афсонаҳо дошта бошед, ин хуб аст. китобро варақ гардонида расмҳояшро тамошо кунед. расмҳоро шаҳру эзоҳ бидиҳед. маънии калимаҳои бароятон навро аз падару модар ва бародар ё хоҳаратон пурсед. орзуманди муваффақияти шумоем. акнун барои мустаҳкамии афсонаҳои хондаатон чанд савол. саволҳо аз афсонаи фарҳоду ширин. саволи якум: ширин чӣ гуна духтар буд ва дар куҷо зиндагӣ мекард? саволи дуюм: вақте ки овозаи ҳусни ширин дар мамлакат паҳн мегардад ва шоҳзодагону ашрофон ба хостгории ӯ меомаданд, чаро ширин қабул намекард? саволи сеюм: ширин чӣ шарт гузошта буд ки ҳама хостгорон умедашонро канда бармегаштанд? саволи чорум: кӣ шарти ширинро иҷро мекунад? саволи панҷум: хусрав чӣ гуна фарҳоду ширинро дар доми найранг меандозад?
سوال ششم: پس از مرگ فرهاد شیرین چی کار میکند؟